ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони самунаи рахштеҷи. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав омода кардем, ки пешкаштон мекунем. мошиное ки через имо васаб барои мо равон кардан, барои реклама кардан мошинои арзон ҳастанд, ки ҷудо карда барои шумо вибрат карда пешкаш мекунем. видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментаре нависем, ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар корае. мо дар видеои оянда мошини гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хеле мошини фурӯшӣ ки хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дорен, метавонед ки дар номерои имо ватсап рӯй кунем. мо дар видеои оянда реклама мемонем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст 154 сомонию 50 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем, ки агар имконият бошад видеонавори моро дар имо ватсаптон падилса кунен. мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунен. рафтем. якум эълони имрӯза дӯстони азиз, трактор МТЗ 80 ҳастае, ки экскаватора комплект дӯстони азиз. соли барошаш 1997 солае, ки 4та балонш нав ҳастае. фақат трактора мегири кор мекунӣ, хоҳен агар хок мекунен, хоҳен ки бор мекунен ё ки ҷамъ мекунен, ҳамаш комплект ҳастае. фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам мешавад. состояниш беҳтарин ҳастае. бардорон бо як дега ҳастае, зили беларусский ҳастае, ки мотораш турбона додад. дӯстони азиз, состояниш беҳтарин ҳастае. 4та балони миёна дорад ва 2 тега балони запаскаи нав дорад, ки қатишон метиҳанд. айни ҳол қарор доранд дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ. дӯстони азиз, зилиш фурӯхта мешавад бо нархи 60 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. дута рақамошон ҳастанд, имо ватсапшон кор мекунад 24 соат. агар кадом метавонед харидор бошед, бо муомила мекунанд, арзон мекунанд, метавонед ки дигар маълумотша гирем. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ навбатӣ. дӯстони азиз, Mercedes Benz C классае, ки соли бароишаш 1997 солае. судишфурӯш бензин газ дорад, кор мекунад. абиё мотораш 2 литрае, коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. дӯстони азиз, 4та диска, 4та балони нав, кондитсионер, ходовой ҳамаш кор мекунад. хай дигар маълумоти праша бардоред, айхидшон мегирен. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Фархор. фурӯхта мешавад бо нархи 50 000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам мешавад ва вариантҳои алишиам дорад. рақамошон дар поёни видео метавонед маълумоти 100% айхидшон гирем. агар шумо хеле мошинои фурӯшӣ дошта бошед, ки хона, замин, квартира барои реклама кардан, дар номерои имо ватсап рӯй кунем. мо дар видеои оянда реклама мемонем. хоҳиш мекунем, ки лайкото намонед, дареғ надорем. видеонавори моро падилса кунед. чӣ мошине ки дар корае нависед, мо албатта мемонем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ навбатӣ бардорон. ваз 2106 ҳастае, ки молодёжни кардаги ҳастае. соли бароишаш 1995 солае. судишфурӯш бензин газ дорад, кор мекунад. абиё мотораш 1.6 литри простой ҳастае. коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. сведи раднои худаш сафеда. дӯстони азиз, 4та диска, 4та балони миёна дорад. 1 сола қариб ҳуҷҷат, яъне 8 моҳи дига ҳуҷҷат мондагӣ ҳастае. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. фурӯхта мешавад бо нархи 9500 сомонӣ, ки бо савдо ҳам мешавад. кадоми харидори аниқ бошад, гуфтааст беҳуда занг назананд. рақамошон дар поёни видео. дӯстони азиз, метавонед дигар маълумотша гирем ва вариантҳои алишӣ ҳам дорад, метавонед гирем. хитон мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз, Opel Zafira ҳастае, ки соли бароишаш 2000 солае. судишфурӯш бензин газ дорад, кор мекунад. абиё мотораш 1.8 литрае, коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. дӯстони азиз, мошина ҳуҷҷатош бучидагӣ ҳастае. ходовой дорад, 4та балони нав, 4та диска, дигар ҳама ҷош 100%. мошин фақат дуруни шаҳр дагаштагӣ мегӯяд, такси додагӣ нестае. хай дигар маълумотша мегирем бардорон. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. фурӯхта мешавад бо нархи 40 000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам мекунем. гуфтаги сирош насум дар корае. кадоме ки наличӣ мехарад, бо арзон мекунем. марҳамат, рақамошон дар поёни видео. метавонед ки дигар маълумоти 100% гирем. дӯстони азиз, агар шумо хеле мошинои фурӯшӣ дошта бошед, ки хона, замин, квартира, дар номерои имо ватсап рӯй кунед, реклама мемонем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ навбатӣ бардорон. Daiwa Nexia ҳастае, ки соли бароишаш 1996 солае. судишфурӯш бензин газ дорад, кор мекунад. абиё мотораш 1.6 литрае, коробкаш механикае. 4та диска, 4та балони миёна дорад. дигар маълумотш нестае. бардорон азиз, дигар маълумотша бо телефон мефаҳмон. гуфтаги хай кадом метавонед агар харидор бошед, маълумоти праша аз соҳибшон мегирен.
айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри бухтар фурӯхта мешавад бо нархи 10,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. Мега срочная сум дар кора. кадомтон агар харидор бошад ҳамин хеле мошина рақамошон дар поини видео метавонед ки дигар маълумотша гирен ва видеонавори моро дар имо ватсаптон подлиса кунед. хеле хуб мешид. шумо агар ҳамин хеле мошинои арзон дошта бошед дар номери имо ватсап рӯй кунед, мо реклама мемонем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз Opel Astra F-аста яъне ки караван соли барои шуш 1997 сола 34 бензин газ дорад, кор мекунад, абиё моторош 1.6 литрай, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 та балони миёна, 4 та дискаи худаш ҳастай. мошин чашмош умуман задагии пӯшидагии варид надорад, мега 100%. мошин кондитсионер дорад, мега соҳибшон. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 23000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадомтон агар харидори аниқ бошад рақамошон дар поини видео метавонед дигар маълумоти 100% айхичон гиред. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ дӯстони азиз тайга Opel Astra F ҳастае ки дар кузуфи хачбека соли барои шуш 1995 сола 34 бензин газ дорад, кор мекунад, абиё моторош 1.6 литрай, коробкаш механикай, аккумулятори нав дорад, 4 та балони 60% дӯстони азиз, 4 та дискаи раднои худаш хадавой дорад. дигар маълумоти пурра бо телефон мефаҳмед ки мошина молодёжни кардаган, ахибош пасти хушрӯ кардагия. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 18000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад камтар дигар. кадомтон агар ҳамин хел мошино дар кор бошад рақамошон дар поини видео метавонед дигар маълумоти 100% гирен. аз шумо хоҳиш мекунам видеонавори моро лайк кунед ва дар ватсапи имотон подлиса кунед. хелак кори хуб мешуд. раҳмат барои дастгиритон. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ дӯстони азиз тайга Daiwa Nexia ҳастае ки соли барои шуш 1997 сола 34 бензин газ дорад, кор мекунад, абиё моторош 1.5 литри прастои камасраф ҳастае, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибшон 4 та диска, 4 та балони нав, свети раднои сафеҷаи мошин полни худ молодёжни кардага срочна сум дар кора мега барои Россия, барои гиҷо рафтан сумшон дар кор буда. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Конибодом фурӯхта мешавад бо нархи 12000 сомонӣ ки бо камтар дига арзонам мекунем гуфтагия. кадомтон агар харидор бошад рақамошон дар рӯи экран ҳаста, метавонед ки занг занед ва савдо кунед, мошина харед. дӯстони азиз агар шумо хеле мошинои фурӯш доред, хоҳед реклама мондан барои фурӯш мондан, дар номерои имо ватсапи мо рӯй кунед. дар видеои оянда реклама мекунем. видеонавора бо як борган такрор мешавад ки подлиса кунед. хела дастгиритон барои мо дар корай. раҳмат барои дастгириётон дӯстони азиз. мегзарем ба нӯҳум мошини фурӯшӣ. нӯҳум мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз ВАЗ 2107 молодёжни ҳастае ки аз ду бародар хоҳиш карда буданд. монем соли барои шуш 2005 сола 34 бензини холияи мошин газ надорад, абиё моторош 1.6 литрай, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад, 4 та балони нав дорад, нав хадавой кардага, коробкаш мега соза мега 1 сола ҳуҷҷат дорад. фақат якта камбудӣ ҳаст ки задни мосташ камтар овоз дорад мега, дигар ҳамаҷо 100%. фурӯхта мешавад бо нархи 16500 сомон. дӯстони азиз бо савдо ҳам мекунем мега. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе срочна сум дар кора мега. кадомтон агар харидор бошед рақамошон дар поини видео метавонед ки дигар маълумоти 100% пурраша айхчон гирен. марҳамат. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшии бародарон ВАЗ 21015 ҳастае ки соли барои шуш 2001 сола 34 бензин газ дорад, кор мекунад, абиё моторош 1.5 литри прастои ҳастае, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 та балони миёна, 4 та диска хадавой ҳастае. мошин 100% мега соҳибшон дигар маълумотша ба телефон мефаҳмонанд. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 11000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадомтон агар харидор бошед дӯстони азиз вариантҳои алиши ҳам дорад, метавонед ки дигар маълумоти 100% гирен. мо навора давом медиҳем то охирш тамом шуд. лайкотона монед аз шумо хоҳиш мекунем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ.
11 мошини фурӯшии навбатӣ бардорад Toyota Camry астае, ки американская соли барошаш 2011 сола соли фурӯш бензини холия мошин умуман газ задагӣ нестае. Абиё мотори 2.5 литра коробкаш автоматаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин ҳама ҷош 100% мега, салонуш полни худ мебелни 100%, 4 диска, 4 балони нав, кондиционер дорад, ях мекунад, ходовой дорад. мошин тоза мега, ягон царапина надорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 128 000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам мешавад. рақамашон дар поини видео кадамтон агар харидори аниқ бошед, мошин дар пеши капот мекунем савдо, ба телефон савдо намешавад. хоҳиш карда агар беҳуда занг назана, метавонед ки дигар маълумота гирем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшӣ имрӯза мудостони азиз Mercedes-Benz C-класс ая дига соли барои шуш 1995 сола сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. абиё моторуш 1.8 литра, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мега соҳибшон 4 диска, 4 балони 80% дорад, ки мошин 100% мега, ягон задагӣ пушидагӣ надорад. нашод ҳуҷҷату дигар маълумот нест. агар кадамтон харидор бошед, дигар маълумотша хитон мегирен. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 37 000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам мешавад дар назди мошин. кадамтон агар харидори аниқ бошед, рақамошон дар поини видео метавонед ки дигар маълумоти пураша айхичон гирен. шумо метавонед ки мошинои фурӯштона дар номерои имо WhatsApp рой канед. мо дар видеои оянда реклама мегузорем. ин бод 12 мошини фурӯши мо дӯстон. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.